салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньюасия ёробун, Фарзона эмнида. Хабари имрӯз. ҳамлагари маъруфи Португалии дастаи Манчестер Юнайтеди Англия, Криштиано Роналдо фарзанддор шуд. Ин хабарро дар саҳифаи Инстаграми худ гузошт. ӯ чанд моҳ қабл нашр карда буд ки ҳамсараш фарзанд интизор асту худ падар мешавад. Сипас хабар дод ки ҷинси фарзандонаш яке духтар ва дигаре писар мешавад. чӣ гунае ки аз рӯи хабарашон бояд соҳиби дугоник яъне ду фарзанд мешуданд. мутаассифона духтарашро духтурон саломат ба дунё оварданд, вале писарашро не, хабар дод Роналдо дар саҳифаи Инстаграмаш. Баъдан чунин сухан ронд: мо бояд бо тамоми амиқи худ эълон кунем ки писарбачаи навзодамон аз дунё гузашт. ин бузургтарин дардест ки ҳар як падару модар эҳсос мекунад. танҳо таваллуди духтарчаамон ба мо қувват бахшид ки ин лаҳзаҳоро бо чанд умеду хушбахтӣ зиндагӣ кунем. ман мехоҳам ба табибон, ба ҳамшираҳои шафқат барои ҳама ғамхорӣ ва дастгирии коршиносонашон ташаккур гӯям. мо аз ин талафот ғамгинем ва мо эҳтиромона дар ин замони хеле душвор махфиятро талаб мекунем. писарбачаи мо, ту фариштаи мо ҳастӣ. ҳамаи мо туро ҳамеша дӯст хоҳем дошт. чунин навиштаҷотро дар саҳифаи Инстаграмаш нашр кард ва мо низ аз чунин хабари хуш, яъне аз тавлиди духтарчаашон хеле шодем ва ба ӯ саломатию умри дароз, тансиатиро таманно дорем. боқӣ паноҳи худо бошед. ёробун, то маннаё, аньян.